аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Павлович Чехов. Шухие кӯчак. ҳикоя. нимарӯзе аз рӯзҳои офтобии зимистон сармо шадид асту ҷони шикор. пушти лабу рухсораҳои аз хунукӣ мӯякдамидаи Надя ки аз зери бозуи ман медошт аз қираву нуқра фаҳм шудааст. ману ӯ бар барози баланде истодем. аз зери пои мо то пошнои бароз нишебии софу ҳамвор тӯл кашида ва хуршед бар сатҳи он бостоб аст ки мегӯӣ дар оинаи таҷаллӣ ёфта. дар бари мо чанаи кӯчаке ҳаст бо пӯшиши моҳути арғамони ранг. Надежда Петровна, биёед як бор то поин метозем. илтимос мекунам аз ӯ. фақат як бор. бовар кунед ҳеҷ осебе намебинем. солим мерасем. аммо Наденька ҳаросон аст. тамоми фазо аз нӯги калушҳои ӯ сар карда то интиҳои барози яхпӯш ба назараш гӯё як партгоҳи ваҳшатноку жарфнои беинтиҳо бошад. ӯ ки ҳар бор аз ин баландӣ ба поён чашм медӯзаду ҳар гоҳе ҳам ман даъваташ мекунам ки ба чана бинишинад, мустарибу нафасгир мешавад. пас агар аз худ гузараду ба варта парад чӣ хоҳад шуд? ҷон аз танаш мерафт, девона мешуд. хоҳиш мекунам шуморо, мегӯям ман. ҷои тарс нест. мефаҳмед, камҷуръатисти, натарсед. саранҷом Наденька розӣ мешавад ва аз қиёфааш ҳувайдост ки дар изои хатари марг розӣ шудааст. ӯро ки рангаш парида ва саропо меларзад ба чана менишонам ва дастҳоямро гирди камараш ҳалқа мезанаму бо ҳам ба нишебии маҳиб сарозер мешавем. чанам мепарад. гуфтӣ тири аз камон ҷастаест. ҳавои тунди газанда тапонча ба рӯямон мезанад. ҳавлнок меғӯрад. уштак мекашад дар гӯшҳоямон. хашан нешамон мезанад. мекӯшад ки сар аз танамон барканад. фишори бод маҷоли нафаскашӣ намедиҳад. гӯё шайтон худ моро чангол кардаву наразанон ба дӯзах мекашад. ашё ҷумлагӣ аз давру барамон бо ҳам меомехт, мисли як навори дуру дарози ба тундӣ шитобон. ҳар ону ҳар лаҳза ба назар менамуд ки хоҳем мурд. дӯст медорам шуморо, Надя, мегӯям бо садои паст. сурати чана пасту пасттар шудан мегирад. ғӯриши боду ғиҷ-ғиҷ лағжиданҳо акнун на он ваҳшати аввалро дорад. гиреҳи нафасҳо боз мешавад ва саранҷом мо дар поёни роҳем. ҷон намонда буд дар дасту пои Наденька. рангаш парида ба зур нафас мекашид. кӯмакаш мекунам то аз ҷой бархезад. ба ҳеҷ ваҷҳ қабул надорам дигар чунин савориро, мегӯяд ӯ бо чашмони дурушту ҳаросон ба ман нигариста. ба ҳеҷ қимате дар олам қариб мемурдам. ӯ пас аз фурсате ба худ меояд. акнун нигоҳаш суоломез аст ва ба чашмони ман менигарад. он чаҳор калима оё аз ман бармеояд ё дар ҳаёҳӯи гирдбод ба гӯшҳоямон садо дод. аммо ман дар канори ӯ истода сигор дуд мекунам ва бо диққат ба дастпӯшҳоям менигарам. Надя боз зери бозуи ман мегузарад ва чанд муддат дар домани бароз гардиш мекунем. маълум буд ки он муаммо ӯро парешон кардааст. оё ин чаҳор калима адо шуда буд? оре ё ин ки на? оре ё на? ин масъалаи иззати нафсу шарафу зиндагиву хушбахтии вай буд. басо муҳим буд. вохеан муҳимтарин масъалаи дунё буд. Наденька бо ношикебоӣ маъюс аммо самимона ба рӯи ман менигарад. ба пурсишҳоям посухҳои берабт медиҳад ва интизор аст ки оё асли матлабро ман ба забон меорам ё не. ва дар чеҳраи софу пур аз сафои ӯ аҷаб эҳсосу шӯре ба бозӣ меояд. медидамаш ки бо худ ҷидол мекард. мехост чизе бигӯяд ё матлаберо бипурсад, аммо наметавонист. сухани дархӯр биёбад. ӯ шарм медорад, даҳшат мекашад. аз хушҳолӣ маҷол надорад ки лаб вокунад. медонед чӣ гуфтан мехоҳам? мегӯяд ӯ ба ман нигариста. на, чӣ мехоҳед? мепурсам ман. биед боз як бори дигар чана ронем. аз пилаҳо боло меравем то нӯги бароз. боз Наденькаи рангпаридаву ларзонро ба чана менишонам ва дубора мо ба мағоки ҳавлнок сарнишеб мешавем. бод аз нав ба ғӯриш меояд ва ғиҷғиҷи ларзиш баланд мешавад ва боз дубора дар авҷи суръату
ғавғои чана ман бо садои пастакак замзама мекунам: дӯст медорам шуморо, Наденька. чун чанаи мо меистад, Наденька ба он дунгие ки чанд лаҳза пеш лағжида поин шуда будем чашм меандозад. сипас бо таҳаммул маро нигоҳ мекунад, ба садои хунсардонаву бешӯру шавқи ман гӯш медиҳад ва осори ҳайрати бепоёне бар ҳама ва ҳама чизаш, ҳатто ба остинчаи нарми ду дасташ ва бар кӯлоҳи борониву андоми зарифаш пайдо мешавад ва дар чеҳрааш мисле ки чунин мехонӣ: хуб, ин чӣ ҳол аст? Ки ин суханҳоро ба забон овард? ҷавонмарди ҳамроҳаш гуфта ё гӯши Надя садо дода? ин ибҳом ӯро мушавваш мекунаду тоқаташро тоқ. духтари бенаво дигар ба пурсишҳояш посухе намедиҳад. рӯяшро туруш мекунад, наздик аст ки бигирияд. роғиб ҳастед, ба хона бармегардем? мепурсамаш. аммо ин яхмулакбозӣ маъқулам шуд, мегӯяду сурх шуда. намехоҳед як бори дига саворӣ кунем? ин чана саворӣ маъқул шудааст ӯро, аммо ҳамин ки савори чана шуд, чун ду дафъаи аввал рангу рӯяш мепарад, аз тарс ба зур нафас мекашаду саропо меларзад. ман бори сеюм чана савор аз фароз сарозир мешавем ва мебинам ки ӯ чӣ гуна ба чеҳраи ман менигарад. ҳавосаш ба лабҳои ман аст ва ман дастмоламро ба биниям мегузораму месулфам ва ҳангоме ки ба нимароҳ мерасем, фурсате ёфта ба нармӣ ба гӯшаш мехонам: дӯст медорам шуморо, Наденька. аммо муаммо ҳамчунон муаммо боқӣ мемонад. Наденька хомӯш асту аз чизе андешанок. ӯро аз пеши ин барози яхӣ то манзилаш гусел мекунам. сай мекунад оҳиста роҳ биравем. кунд қадам мемонад ва ҳамоно мунтазир аст ки оё он суханҳоро ман ба ӯ мегуфта бошам. ва мебинам ки рӯҳаш азоб мекашад ва ӯ чӣ гуна ба худ фишор меорад ки чизе нагӯяд. набояд ин суханҳоро бод гуфта бошад ва ҳаргиз намехоҳам ки ин суханҳоро аз бод шунида бошам. саҳари рӯзи дигар ин нома як ба дастам мерасад: агар имрӯз чанасаворӣ рафтанӣ бошед, маро ҳамроҳ гиред. дигар ҳар рӯз ки бо Надя яхмолакбозӣ мекардем, ҳар дафъа ки бо чана сарозер мешудем, дар гӯшаш ин наҷворо тараннум мекардам: дӯст медорам шуморо, Наденька. дери нагузашта Наденька ба ин таъбир мубтало мегардад, он гуна ки бо шароб ё ба морфи. ӯ бидуни он зиндагӣ карда наметавонад. ҳарчанд аз тори бароз лағжидан ҳамоно барояш ваҳшат дошт, аммо худи ин тарсу хатар бо он суханони ошиқона, бо он суханоне ки маншаи озори рӯҳи ӯянду ҳамоно зери пардаи роз, барояш ба таври махсус мафтункунанда буданд. ҳамоно ду унсур омочи шаку гумонанд, яке ман, дигаре бод. аммо аз ин ду кадоме ба муҳаббат содиқ аст? Надя намедонад ва акнун ба назар мерасад ки барояш фарқе нест. муҳим бода нӯшидану мастист, на ҷому сабу, ки чӣ зарин буда бошаду чӣ гилин. як рӯз наздикиҳои чошт тани танҳо ба чанасаворӣ рафтам. дар ҷамъи мардум задаму Надяро медидам ки чӣ гуна ҷониби бароз мерафту чашмонаш дар ҷустуҷӯи ман буданд. сипас ҳаросону шармгин аз пилаҳо боло меравад. рафтан ба танҳоӣ ҳаросангез аст. вой ки басо ҳаросангез. ранг аз рӯхаш паридаву мисли барф сафед гашта саропо меларзад. гӯё ба пояи дор мебарандаш. аммо равона аст, қотеона ва бидуни мулоҳизаи равон аст. маълум буд ки саранҷому мехост оё он суханони ширину дилнишинро дар танҳоӣ бидуни ман низ хоҳад шунид ё на. мебинам ки вай чӣ гуна бо ранги барфии парида бо даҳоне аз тарс воз савори чана мешавад. чашмонашро мепӯшад ва бо замин видо карда ба нишебӣ роҳ мегирад. ғиж чана хушку ноҳамвор метозаду садо мекунад. аммо намедонам ки Наденька он калимотро мешунид ё на. танҳо мебинам ки вай бо чӣ кӯҳулату беҳоливу хастагие аз чана бармехезад. аз қиёфааш пайдо буд ки ӯ худ намедонад оё чизе шунид ё на. тарсу ваҳшати лағжиши сарнишеб тавони шунидану ташхис додани садоҳову идрок карданро аз ӯ даррабуда буд. ҳаминак моҳи марти баҳор фаро мерасад. хуршид гармтару меҳрубонтар метобад. ба рози яхпӯши мо ба сиёҳӣ мегарояд. ҷилои худро аз даст медиҳад ва билохира об мешавад. яхмолакбозӣ ҳам поён меёбад. Надяи бечора акнун ин калимотро дигар
аз ҷое намешунавад. аз як сӯ касе ҳам нест онҳоро адо кунад, чиро ки садои бод ба гӯш намеояд ва низ ман тараддуди Петербург дорам, барои муддати тӯлонӣ ва шояд барои ҳамеша. 2-3 рӯз пеш аз сафар шомгоҳон дар боғчаи ҳамангор ба ҳавлии Надя менишастам. боғро аз хона девори баланде аз чӯбҳои нугтиз ҷудо мекард. ҳанӯз хунукӣ тобу таб дошт. ҳар ҷое дар хоку хошок доғи барф буд. дарахтон берангу рӯҳ, аммо накҳати баҳор мерасид. калоғон аз пайи мураттаб кардани лонаҳояшон ғавғои пуршӯр мекарданд. ба ин девори тахтагӣ наздик мешаваму чанд муддат аз роғи чӯбҳо нигоҳ мекунам. мебинам ки Наденька ба гӯшаяке мебарояд ва пурандӯҳу афсурда ба осмон назар меандозад. боди баҳорӣ бар чеҳраи рангпаридаву маҳзуни ӯ вазидан дорад ва ин насим ӯро ба ёди он боде бурд ки ҳангоми чанасаворӣ дар бароз ғирев мекашиду наъра мезад ва ӯ дар моварои ин ҳаёҳу ҳамон 4 калимаро шунида буд ва чеҳрааш ғамбор мешаваду ғамбортар, бар 2 рухсораш ашк мешорад ва духтари бенаво ҳар 2 дасти хишро ба сӯи пеш дароз мекунад, гӯё илтиҷо мекунад ки бод он суханҳоро бори дигар ба гӯшаш бирасонад. ва ман ки дар интизори вазиши навбатии бод будам, он гоҳ оҳиста гуфтам: дӯст медорам шуморо, Надя. худои ман, ба чӣ ҳол меуфтад Наденька? вай фарёд мекашад, чеҳрааш пур аз ханда мешавад ва дастонашро хушҳолу хушбахту хушрӯ ба истиқболи бод дароз мекунад ва ман бармегардам то асбоби сафар барбандам. ин достони кӯҳна буд, аммо Наденька шавҳар дорад. шавҳараш шояд барояш интихоб карда буданд ё ӯ худ хуш карда буд. намедонам, фарқе ҳам намекунад. дабири муассисаи васоёи ашрофист, 3 фарзанд низ дорад. он айёмро ки бо ҳам чанабозӣ мерафтему бод ба гӯши ӯ наҷво мехонд ки дӯст медорам шуморо, Наденька, фаромӯш накардааст. барояш инҳо аз пурсаодаттарин, пуршӯру зеботарин хотироти зиндагиаш ҳастанд. аммо ҳоло ки синни ман ба ҷое расидааст, дуруст сарфам намеравам ки чиро ин суханҳоро мегуфтам, чиро чунин шӯхие мекардам. сомиёни азиз, шумо ҳикояи Антон Павлович Чеховро бо номи «Шӯхии кӯчак» шунидед. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.